Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, тамошобинони азиз, рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадем ба канали мо. Тамошобинон, ҳозир дар Хуҷанд қарор дорем, дар пеши мағозаи Абдулазиз, ҷои тиловорӣ. Камтар хостем навор кунем аз нарх навои тиловорӣ баҳри шумо пешкаш кунем. Фаҳмем ки нарх наво чанд шудаге, айни замон ҳозир дар моҳи дар 28 феврал мо омадагем ҳамҷа, ҳози ҳамин нарх наво дар соли 2021. Инайҷа бозори панҷшанбе ҳастай. Тамошобинони азиз, раҳмат барои лайкҳо ва комментариҳои нағз менависен. Раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунен. Миннатдорам аз ҳам ҳар яки шумо ки суханҳои нек менависен дар комментария. Раҳмат ки ба он нафароне ки рекламаҳои моро тамошо мекунанд, и ҳама заҳматҳо баҳри шумо ҳай, тамошобинони азиз, бо мо бошед. Омадем магазин дар омадем, тамошобинон, инамиҷа клончик, вай, гушпор ва чала. Ҳар сеш, ҳамиҷа ҳози грамша бинен чанд граме броя, грами тило 46 долар. Итальянски тило ҳай, инамиҷа 17 грам бромад. Ҳами 17 грама ба 46 долари ҳисоб мекунен, ҳар 1 грамаш 46 долар мешавад. Иҷа ба меброя нархи ҳами тиловорӣ, вобаста аз грамшаи дӯстони азиз, ина и брилянт дора, да даруноша ҳами нигинае ки сурх дора иҷа, бардови цвет, бад гирдошда мелки майдача, нигиноҳои брилянт дора, брилянта грамаш 50 долар будай. Иҷа фақат мо мақсади мо нархи наворо фаҳмиданай барои шумо ки бисёри одамо хоҳиш кардам. Мо як навори тило доштем аз бозори Корвон буд. Идаф навормон аз шаҳри Хуҷанд шуд. Ки нархи наво чӣ хеша дар мобайни 3 моҳ пеш буд навори мо. Иҷа ҳама тилоҳо тилоҳои итальянскияй. Ҳози бо дигар намудошам нишон метим. Иҷа чанд намуд дора. Вобаста ин аз грам шонай. Як та ҳами сепичка 10 грам боша 46 долари, 47 долари ай гофт, 46 долари ҷои охиро нархш мешава гофт. Ҳисоб када ҳар як та чиз нархш маълум мешавад. Бисёр одамо савол медоданд ки шумо имина нархи ҳаму чиза намегед. Иҷа ҳастай 16 грам. Ина ҳози вай комплекта дидин 17 грам ва чанд миллиграмми дига ҳастай. Ҳар якта вобаста ай грамша, инҷа 20 грама ҳастай. Ваз душниян я хелш паҳм метован, неким грамш камай. Иҷа комплектошон ҳамаша ма пурсидам гуф 46 долари, итальянски фақат, бе брилянташ, фиани доро. А брилянт доро 50 долар, ҷои охири нархош 50 долар мешава. Иҷа соатои тило ҳам бо соатои брилянт дор ҳастай. Ҳар як та ҳами ки гушвору чала комплектош 10 грам, 12 грам меброя гуфтак 46 долари ҳисоб кунен, ҳаму нархш меброя. Қати ҳаму нигина алдараш як ҷоя ҳисоб мехӯра дар грам ҳисоб кунишон. Инам хали дӯстони азиз, хела нарх наво бо дигаргун шуд дар ин 3 моҳ. Вақти ки мо моҳи ноябр да сиёмка кардем, охири ноябр буд, 440 сомонӣ буд. Ҳозир дар душанберам ҳамин нархай, дар вилояти Суғдам ҳамин нархай тиловорӣ. Ҳозир ҳама ҷода як хел нархай. Анами ино ҳамаш тилоҳои итальянски. Ҳозир ма турецкишам нишон метиҳам. Иҷа ҷои дигаришон дар ҳама турецкиёяй фарқиятшон, ай зард буданшон камтар ина бинен иш хали камта сирхча зард хиёл мекини тилоҳои худ монанд неким и тилоҳои турецки ай барои ки маълум майда ҳамихе ай телефонда уқа сиёмкада хушру наомада боша неким ай пеш маълум ай ки тилоҳо фарқ дора рангошон. Иҷада ба овози магазинам акшта мондам ки бисёр одам уҷадавам ха одам бисёр харидоро овоз бисёр буд. Гапи ҳами фурӯшанда намеомадак. Инами чалоҳое ки ҳастай, инурам ҳамаш тилоҳои турецки инами ҳози нишон медодаги ма ҳамаш ино турецки ҳад пешинаш итальянски буд. Ё 47 долари,
нархи охирониш евро 47 доллар, итальянскиш 46 доллар охирон нархош. Евром чиха хушрувай ай пеш мебини, бу маълум да, инҷа яктай Наташа аст, тилои ки намиҷа чанд тамондаги союзи Наташаш инош тилоҳои абични ҳами турецки. Наташара пурсидом ё 2500 сомон гуф ё 3000 сомон. Рости гап айотум бромадак, барои ки иҷа ҳар яктаи ира ҳамузанак нақл дош нархошона грамошона аниҷаш тилоҳои изделияи дасткуни худмон, заргари худмон. Тилоҳои ами Тоҷикистон 585. Ё нархошон 47 доллар. Изделияи худмон 47 доллари, ҳамаш заргари. Иҷа тамошо кунед, ин тарафаш нақраҳай. Инош нақраҳан, а и параш ҳамаш тило. Ин инош комплектои тило. Юрам ҳамаша чен када нарх набоша, бад гап мезанан. Ихе примерно ҳар яктаира нархоша намеган, барои меган ино грамошон ҳар хелай. 10 грам, 12 грам, 8 грам, 7 грам броя. Ҳар як тайва мемонад. Бу арзон мекунанд, агар харидори аниқ бошанд, дар ҳамуҷа касе боша, ҳар як тило фурӯш арзон мекунад барои харидори худаш, барои клиенти худаш. Баъд аз коментария тамошобинони азиз нависанд, хоҳиш кардан ки нархора боз аз сари нав ҳами тилоҳора сиёмка кунед. Ма сиёмка кардестам ба ҳамо хотире ки мақсади мо ҳамие ки тамошобинони мо бисёрш дар дигар давлатҳоянд мехоҳанд ки нарха наво хабардор бошанд чанди шудагиянд. Баъзе комментариода буд аму тилои пешина россияда арзонтарай меган. Мо, дӯстони азиз, маҷбур намекунем ки мисол омадаи ҳамиҷа гиред. Ба ҳо хотире ки нархи наворо фаҳмидан, ма барои ҳавай сиёмка када партофтестам, шумо нархи наворо огаҳӣ бошед. Ба ҳами хотир, дӯстони азиз. И ҳама заҳмато баҳри шумо ҳай, ки ҳастанд суханои нек менависанд, суханои нағз ки заҳматои моро қадр мекунанд. Мо ба хотири шумо шуда омадаи ё иҷозат пурсида навор мекунем. Ҳар ҷое шудам иҷозат наметиҳанд сиёмка кунӣ барои ҳами тиловорӣ ё ягон чизи дига боша, ҳар касам иҷозат наметиҳад. Мо ба хотири шумо омада ҳар якира сиёмка мекунем, шумо то ки нархи наво огаҳӣ бошед. Иҷа ҳамаи ҳами тило инамио итальянскиян якуми нишон додагим ҳавайай барои ки бо ай пештар сиёмка кардам ки хушрутар шумода маълум боша. Гушворчои адени, клончикои адени, дастмонаҳо, браслето, тамоми намуди ҳами фасоно модаҳои нав ҳастай ҷада. Дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошен то наворҳои оянда.